Хоҷагидорони ноҳияи Вахш бо мақсади амалӣ намудани дастуру ҳидоятҳои Пешвои муаззами миллат оиди самараноку оқилона истифода бурдани замин ва ба роҳ мондани кишти такрории зироатҳои кишоварзӣ мувофиқи дурнамо бояд дар бахши ҷамъиятӣ ва хоҷагиҳои деҳқонӣ дар майдони 1998 гектар кишти такрории зироатҳои кишоварзиро амалӣ намоянд. То ба имрӯз ин дурнаморо ба 2970 гектар расониданд, ки 148 фоизи нақшаро дар бар мегирад. Бинобар иттилои масъулини Раёсати кишоварзии ноҳия, мувофиқи дурнамо бояд дар майдони 90 гектар дар бахши ҷамъиятӣ кишти картошкаро гузаронанд. Дар бахши аҳолӣ бошад, дар майдони 70 гектар пешбинӣ гардида, айни ҳол кишти картошка дар хоҷагиҳои ҳудуди ноҳия бо маром идома дошта, то ба имрӯз дар майдони 35 гектар кишти картошкаро гузаронидаанд. Дар стансияи давлатии навсанҷии ҷамоати шаҳраки Кирфи ноҳияи Вахш баъди ҷамъоварии ҳосили барвақтӣ аз қабили ғалладонагиҳо кишти такрории маккаи дон ва картошкаро ба роҳ мондаанд. Бинобар иттилои директори стансияи давлатии навсанҷии ноҳияи Вахш Давлатмурод Дӯстиев, дар майдони 2 гектар шолӣ, 2 гектар маккаи силос кишти такрории картошкаро ба роҳ мондаанд. Ба гуфтаи мутахассисон, ҳамасола аз як замин то 2-3 ҳосил ба даст меоранд. Дар ин майдоне ки мо истодагӣ ҳастем, аввал кишти барвақтии картошка. Мо кишти барвақтии картошкаро гирифта, дар ҷош маккаи дон коридагӣ ҳастем. Маккаи дона ҳосилша гирифтем, айни ҳол дар ҳамин замин буд картошка корида истодаем барои таъминоти амнияти озуқаво. Қобили зикр аст, ки дар стансияи давлатии навсанҷии ҷамоати шаҳраки Кирфи ноҳияи Вахш оиди гузаронидани санҷиши навҳо, аз ҷумла 15 нави пахта, ки 6 нави онро пахтаи миёнаи гурӯҳи пешпазак ва 9 нави он пахтаи гурӯҳи миёнапазро дар бар гирифта, дар санҷиши олимон мутахассисон қарор дорад. Ҳадаф аз ба роҳ мондани парвариши ин навҳои пахтаи миёнанахи пешпазак ва миёнапаз ин пеш аз ҳама таъмин намудани хоҷагиҳои пахтакори ҳудуди вилоят бо навҳои серҳосили минтақабоб ва ба гармӣ тобовар маҳсуб меёбад. Аз таҳлилу мушоҳидаҳо бармеояд, ки дар стансияи давлатии навсанҷии ноҳияи Вахш навҳои пахтаи гурӯҳи пешпазаки Шарорат 10 ба 20, Қубодиён 30, Файзи Само, Данғара 30, Конибодом 20-20 ва нави пахтаи гурӯҳи миёнапази Сорбон, Бахт 21, Сисолагӣ, Ҷунтай 1-2, Баракат, ва 10-10 ва Лазер ба роҳ монда шуда, дар парвариш ва коркарди он олимону мутахассисон аз омилҳои агротехникӣ самаранок истифода бурда, то ин ки дар оянда хоҷагиҳои пахтакорро бо навъҳои серҳосили пахтаи нави ватанӣ таъмин намоянд. Мушоҳидаҳо нишон дод, ки ҳар як ниҳоли ин нави пахтаҳо ғарқи ҳосил мебошанд. Аз тарафи муассисаи давлатии Комиссияи давлатии оид ба навҳо, вазорати ва Вазорати кишоварзии Ҷумҳурии Тоҷикистон, Академияи илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон он навҳоеро ба мо пешниҳод карданд, ки бояд мо дар ин замин санҷем, ба мақсади он ки барои ҳосили баланд додан, ки ин дар натиҷа ба муддати 3 сол мо инро месанҷем, мефаҳмем ва кадом нав ҳосили нағз медиҳад, аз ҷиҳати, мисол, қобилиятнокиш, аз ҷиҳати ба гармӣ тобовар, аз ҷиҳати ба ҳашаротҳо тобовар. Мисол, ҳама инро мо санҷида баромада ва пешниҳоди худамонро ба Вазорати кишоварзӣ ва муассисаи давлатӣ пешниҳод мекунем. Зикр бояд намуд, ки стансияи давлатии навсанҷӣ дар ноҳияи Вахш дорои 125 гектар замини корами обӣ буда, ҳамасола дар майдони 75 гектари он пахта кишт менамоянд. Имсол кишти нави пахтаи Флеш, Флора ва ОДН 123-ро ба роҳ монданд, ки ба гуфти мутахассисон ва олимон ин навъҳо хеле серҳосилӣ буда, интизории онро доранд, ки аз майдони ҳар як гектар ба ҳисоби миёна 30 сентнерӣ ҳосил ба даст биёранд. Дар рӯзҳои наздик ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ хоҳанд намуд. Хулмуроди Ниёзӣ, Абдуғафури Сатор, Намозали Эргаш.